оё ман ҳуқуқи интихоб кардан дорам? бале, агар шумо шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бошед ва то рӯзи интихобот синатон ба 18 расида бошад, ҳуқуқи интихоб кардан доред. то рӯзи интихобот чӣ бояд кард? маҳалли истиқоматии шумо ба участкаи дахлдори интихобот вобаста карда шудааст. ба участкаи интихоботи маҳалли зисти худ омада ба рӯйхати овоздиҳандагони участкаи интихобот шинос шавед. дар рӯйхати интихобкунандагони участкаи интихобот насабу номи худро ёбед ва дуруст будани онҳоро санҷед. агар насабу номатон дар рӯйхат набошад, ҳуҷҷатҳоеро ки шахсият ва маҳалли зистатонро муайян менамояд, пешниҳод намоед ва талаб кунед ки шуморо ба рӯйхати интихобкунандагон ворид созанд. кай ва дар куҷо ман бояд овоз диҳам? 1 марти соли 2020 аз соати 6 субҳ то 20 бегоҳ шумо ҳуқуқ доред дар участкаи интихоботи маҳалли зист, масалан дар бинои мактаби маҳалла овоз диҳед. комиссияи участкавии интихобот на дертар аз 10 рӯз то интихобот ба шумо дар бораи ҷой ва вақти овоздиҳӣ хабар медиҳад. дар рӯзи овоздиҳӣ ман кадом ҳуҷҷатро бояд бо худ дошта бошам? дар рӯзи овоздиҳӣ бюллетени овоздиҳӣ ба шумо бо пешниҳоди ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият, шиносномаи шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, корти идентификатсионӣ, шиносномаи дипломатӣ, хизматӣ ва ё умумишаҳрвандии хориҷии шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсияти хизматчии ҳарбӣ, шаҳодатномаи ронандагӣ, шаҳодатномаи хизматӣ, шаҳодатномаи иштирокчии ҷанги бузургиватанӣ ва собиқадори меҳнат, шахсони ба онҳо баробар карда шуда, шаҳодатномаи маъюбӣ, билети донишҷӯӣ ва ҳарбӣ дода мешавад. бе ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият бюллетен дода намешавад. роҳи дурусти овоздиҳӣ. ба назди аъзои комиссияи участкавии интихобот рафта ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсиятро пешниҳод намоед. дар муқобили насабу ном дар рӯйхати интихобкунандагон имзо гузоред. узви комиссияи участкавӣ ба шумо бюллетени интихоботӣ медиҳад. ва кабинаи овоздиҳии пинҳонӣ дороед ва боварӣ ҳосил намоед ки шумо дар он ҷо танҳоед. бо мазмуни бюллетенҳои интихобот шинос шавед. дар бюллетенҳои интихобот дар муқобили насаб, ном, номи падари номзад ба вакили маҷлиси намояндагон ва ҳизби сиёсие ки ба ҷонибдориаш овоз медиҳед, аломати ҷамъ гузоред. агар шумо бар зидди ҳама номзадҳо ба вакилии маҷлиси намояндагон ва ҳама ҳизбҳои сиёсӣ овоз доданӣ бошед, пас дар бюллетенҳои интихоботӣ дар квадратҳои холии сатҳи муқобили ҳама номзадҳо ва муқобили рӯйхати ҳама ҳизбҳои сиёсӣ аломати ҷамъ гузоред. бюллетенҳои пуркардашударо ба қуттии интихоботӣ партоед. оё падару модар, зан ё ягон каси дигар метавонанд ба ҷои ман овоз диҳанд? ҳаргиз не. падару модар, зан ё шавҳари шумо, фарзандон ва каси дигар наметавонад ба ҷои шумо овоз диҳад. ҳар як интихобкунанда бояд худаш овоз диҳад. 1 март ҳама ба интихобот.